марҳамат бордураи азиз, мошини навбатии мо Toyota Fielder 2010 сола, иш боша 2008. Ҳардиш ганса краскаи сипсиё. Мошинча 152000 километр гаштагиҳои дӯстони азиз. Марҳамат ҳолати тараф Lexus IS бордуро 2008 сол, мотор боша 2.5 бензини холӣ. Ҳолати дискабоно 4 салони қафои мошина нишон медиҳам. Марҳамат дӯстони азиз, салонро тамошо кунед. марҳамат бордураи азиз, мошини навбатии мо Toyota Fielder соли берушиш 2010 соли бордуро. Мошин утилизатсия кардагиҳои солона ҳуҷҷат дорад. Ҳамаш қоидаи мотор боша 1.8 бензини холӣ. Марҳамат бордуро тамошо кунед ҳолати пеши мошина. Марҳамат мегзарем ба ин тараф тамошо кунед. Мошинчаи краскаш тоза чил наводи дамаша. Дискош бордуро простоя калпак задагиҳои резино навай. Марҳамат ҳолати тарафша тамошо кунед. ду дари пеш бордуро отпечатка дора. Марҳамат ҳолати қафои мошина тамошо кунед. Тонировка ҳамаш бордуро солонае. Марҳамат ҳолати тараф. хулос бордуро салони қафоро нишон медиҳам. Марҳамат салонро тамошо кунед. Мошинча клионка печ кардагиҳои дар рӯи қафо электропакет будай. Марҳамат салони пеша баъди шумо пешниҳод мекунам. Регировка боковой, дутарафа мултиро, коробка бошад автомат, климат контрол, ана монитори Android задагиҳои дӯстони азиз, монитор раднои хичай ба фикрам. Марҳамат тамошо кунед. Старсоб нист дорад дӯстони азиз. Ака мошин чанд қа гаштагиҳ? Мошин бордуро 190000 километр гаштагиҳ аст. Филдери эска бордуро. Марҳамат ҳолати мотора тамошо кунед. Мотор 1.8 дуал. Мошин мега задаги падаги надора, ягон ҷош пустаги надора, ҳамаш қоидариай. Нақша чанд гуфти ака? 110000 ҳама чи солона карда. Нақш бордуро 110000 сомонаш мегам, асад ҳуҷҷат ҳамаш қоидави кардаги тайёрай. Мо муомила ҳам дора ака? Муомиларо ҳам дора. Рақами телефон така бизар ака? 918 51 67 бордуро занг занед ва маълумоти бештар аз хисоибаш дарёфт кунед. Марҳамат бордурои азиз, мошини навбатии мо бордуро Toyota Axio, дутта Toyota Axio бордуро, иш 2010 сола, иш боша 2008. Ҳардиш бордуро 10 моҳ ҳуҷҷат дора, утилизатсияро ҳам дора. Нархҳои ҳарча 1 мега. Бордуро моторш боша 1.5. Марҳамат ҳолати пеши мошина тамошо кунед. Марҳамат бордуро ҳолати тарафи мошин. Ҳардиш бордуро я мошина просто иш 2010, иш 2008 сол. Ҳардиш аяк одамай ҳуҷҷатҳои ҳардиш мақсад ҳуҷҷатош дамоай ҳардиша бордуро. Марҳамат тамошо кунед. ҳолати тараф. Марҳамат ҳолати дискабалонша тамошо кунед. 4 дискабалон, як лая хела. Марҳамат салони қафои мошин, дар рӯи қафо электропакет. салони пеша баъри шумо пешниҳод мекунам. Марҳамат бордуро ка бошад автомат, климат контрол, ана мониторчаи раднои хичаи бордуро. Марҳамат тамошо кунед. Сарсоб надора. Печкадор, кондиционердор, мошинча нахадуай. Регировка ба кавоям дорад дӯстони азиз. Бордурои ҷон нархшо набошад 90000 сомонӣ мега, бо савдои хубам дора. Рақамои телефон чанда ака? Рақамои телефони ака 918 51 67 66. Марҳамат занг занед ва маълумоти бештар аз хисоибаш дарёфт кунед. ҳатман аз они канали мо салом фирстед. Марҳамат бордурои азиз, мошини навбатии мо Mercedes Sechka C-Class 202 кузов чихеле ки бештартон дархост мекардем баъри шумои бордуро. нархша ака гуфтесай чандиш аз зуршон мераса бута уша маса ягон ҳафта баъдам бута мешава. нархша айрӯи инсо бордуро 98 солай, мотор боша дай. Тонировкаш бордуро 3 моҳи дига муҳлат дора, утилизатсия кардагиҳои ҳуҷҷатош солона. Марҳамат ҳолати пеши мошина тамошо кунед. Бензин холӣ ака? Газ бензин ай. Марҳамат ҳолати тараф. ҳолати резиноша тамошо кунед. Элеганса 98 соли бордуро, элеганса краскаи сипсиё. чикали ки бисёриётон ҳамхели света дархост мекунед. Марҳамат ҳолати тарафша тамошо кунед. мегзарем ба салони қафои мошин. Марҳамат салонро тамошо кунед. салон бордуро лата салонай кожни чихол задагиаша. дар рӯи қафо электропакет будай. Марҳамат салони пеши мошина нишонтон метам.
марҳамат салонро тамошо кунед. Коробка бошад, механика дӯстони азиз, магнитофон дора, мехона, кондитсионердор, печкадор. Мошинча 252,000 километр гаштагиа дӯстони азиз. Ина дар бордро электропакет будай, регировка ба кавой ҳам дора. Ана багаҷ кнопка қати кушода мешавад. Хола берам эсен. соҳибаш бордро нақша айри инсоф гуфтеса, мақсад номери телефон шаванам, хай қати яка хтон занг мезанен, савдо мекунен, иншоалло нархи состон мега. Рақами телефон чанд яка? 988 48 марҳама бордро занг занед ва маълумоти бештар аз хизмати соҳибаш дарёфт кунед. Марҳама бордрои азиз, мошини навбатии мо Toyota Fielder 2014 соли бордро, мошини нав даровардагӣ, растамоша кардагӣ, ҳуҷҷат надорад дӯстони азиз. Мотор 1.5 гибридӣ. Бензини холӣ ая? Бензини холӣ, краскаи сафед. Марҳама бордро тамошо кунед ҳолати пеши мошина. Марҳамат 4 диска балон, ягла яхела. Краскаш бордро созаи мошинча вагон чихеле ки хтон данавор дидесен. Марҳамат ҳолати тарафш тамошо кунед. ҳозир салони мошина нишон метам. Марҳамат салонро тамошо кунед. Салон бордро лата салон. Марҳамат тамошо кунед. Дарои қафо электропакет. марҳамат бордрои азиз, салони пеши мошина тамошо кунед. Ина винкодша бинен дӯстони азиз, хтон бо маълумоти аниқат ай винкодаш дарёфт мекунен. 4 дар бордро электропакетаи регировка ба кавой, дутарафа мултирул, климат контрол, хулосаи гап, печка, кондитсионердор, магнитофон ҳам дорад. Коробка бошад, автомат. Марҳамат дӯстони азиз, тамошо кунед. лайкҳоро ҳам бизанед бордро, моро ба лайкотон дастгирӣ кунед. Иншоалло моро ҳам дар хизмати шумо ҳастем. старт-стоп низ дорад дӯстони азиз. навата нархи охир шайна? нарша бордрои азиз 95,000 сомон гуфте сабуд, срочно ка дастум дар кор шидагай 90,000 мефурӯшаш, нархи охирон шай. Рақамои телефон та гап зака 88 66 152 WhatsApp дори дар номер. номерои простошай бордро. Марҳамат занг занед ва маълумоти бештар дарёфт кунед. ҳатман лайкорам фаромӯш накунед дӯстони азиз. Марҳамат бордрои азиз, пастучкаи автодушанбе мошини навбатии мо бошад. Lexus IS бордро 2008 сол, мотор бошад 2.5 бензини холӣ. Мошин бордро утилизатсия кардагӣ, солона ҳуҷҷат дора, ҳамаш қоидавиай. Японка гуфтӣ? Мошин бордро японка. Марҳамат ҳолати пеша тамошо кунед. краскаш бордро навай чихеле ки дар навор дида мешавад. Марҳамат ҳолати дискабонуша тамошо кунед. марҳамат ҳолати ин тараф. лайкҳоро ҳам бизанед бордро фаромӯш накунед. мо ҳам дар хизмати шумо ҳастем. марҳамат ҳолати ин тараф. марҳамат бордро салони қафоро тамошо кунед. салон лата салон. дарои қафо бошад электропакет. ду дар бордро, ду дари пеш отпечатка қатияй. 4 дар электропакет, регировка ба кавой. ду тарафа мултирул, коробка бошад автомат. старт-стоп низ дорад дӯстони азиз, монитор родной, климат контрол. мошинча нахадуя бордро ҳамаи наворатура дорад, чихел ки дар навор хтон боз дида истодаед. марҳамат тамошо кунед. мебели салон. сиденё лифтай дӯстони азиз, ногуфта намуна. марҳамат тамошо кунед. амияй номрот номай. нақша чанд гуфти яка? 97,000 арзон мешава бо. нақша бордрои ҷон 97,000 сомон мега. айноми канали мо гап занед, иншоалло муомилаи хубам мекуна. рақамои телефони яка бордрои азиз 909 33 33 90. марҳамат занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳибаш дарёфт намоед. марҳамат бордрои азиз, мошини навбатии мо Opel Astra H, чихеле ки хтон ашка меген. соли беруши мошин бордрои азиз 2008 бордро, мотор 1.6 бевануса, бензини холия бордро. марҳамат ҳолати пеши мошина тамошо кунед. марҳамат ҳолати дискабалоно, 4 дискабалон, ягла яхела,
резино бордро 80-90%. Краскаи мошин бордро тоза ҳеҷ хелки хутон дар навор дидесен. Марҳамат ҳолати қафои мошина тамошо кунед. Твинпорт. Марҳамат дӯстони азиз, салони қафои мошин. Салон лата салони бордро дар қафо рӯшной. Марҳамат бордро ҳолати салони пеши мошин. Ана ду дари пеш электропакет буда, регировка боковой, ду тарафа мультирул. Марҳамат тамошо кунед бордро. Ана коробка бошад, механика, климат контрол. ду дари пеш электропакет. Марҳамат тамошо кунед. нақша бордро 80,000 сомон мега. айноми канали мо гап занед, иншолло савдои хубам мекунад. рақамои телефон чанда? 9497 30. марҳамат занг занед ва маълумоти пуррара асли соҳибаш дарёфт кунед. марҳамат бордрои азиз, мошини навбатии мо Opel Zafira B бордро, соли барӯши мошин 2006 солай, моторш бошад DVD автомат, бензини холия, бензини холия бордро утилизатсия дора, ҳуҷҷати солонарам дора. марҳамат ҳолати пеши мошина тамошо кунед. марҳамат ҳолати балоно 4 диска балон, якла яхела, краскаи мошин бордро навай шишавори. Шкали ки дар навор хутон десен. марҳамат ҳолати ин тараф. ҳозир салони қафои мошина нишон метавам. марҳамат дӯстони азиз, салонро тамошо кунед. дарои қафо рӯшнои бордро барои таксизанӣ беҳтарин мошина. марҳамат дӯстони азиз, салони пеши мошин. шкали ки Zafira автоматик дархост мекардед дӯстон, баҳри шумоай. ду дари пеш электропакетай, регировка боковой, климат контрол. марҳамат дӯстон тамошо кунед. ду тарафа мультирул дӯстони азиз. консенедор, печкадор, ҳамаш қоидави. нақша чанд гуфтӣ? савдо мешава? нақша бордро 70,000 сомон мега, бо савдорам мешава. рақамои телефон чандай? 94 000799. марҳамат бордро занг занед ва маълумоти бештар дарёфт кунед. ҳатман аз номи канали мо салом фиристед.